бародаро биқай арзуни тари мухшини мекофтен ина бародаро. Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, подписчикои канали Деҳқонбозор. бародарҷоно, де биқай тари биқай мешидани панҷадори хушрӯ бародарҷоно, нархи дастраса иншаллоҳ биқо мешидани 24 000 дар як ҷойга фарӯхта мешавад. соҳиби мол мега моло гаранти қатъӣ барои хурду хӯрок, раҳгардӣ, эмхӯрӣ ҳама чиз гаранти дода мешавад. дӯстон хуб тамошо кунед. биқорам биқои хуба. бародарҷоно, як гови дига белигалов соҳиби мол мега ки 21 000 сомонӣ бо муомила дорад. дар шикамаш 6-7 моҳа биғиз гусала дорад. ина бо бародаро бо биғиз як ноҷинаки биғизи тари говои маҳаллии худ монда. тамошо кунед бародаро, ям биғиз будай биқачакаш 7000 сомон бо муомила дорад. бародаро биқай арзуни тари мухшини мекофтен ина бародаро якта биқай зур ёфтагем. нарха дар комментария нависед, нарха мепартомтон бародарҷоно.